تمایل‌های مقامات тоҷикистон изҳор доштанд ки тамоюли ба истилоҳ фирори зеҳнҳо ба кишвар хатаре надорад. дар ин бора рӯзи 28 июл дар як нишасти матбуотӣ мудири маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти тоҷикистон Хайриддин Усмонзода дар шарҳи оиди гирифтани шаҳрвандии Русия аз ҷониби тоҷикон изҳори назар кард. ба гуфтаи Усмонзода, хуруҷи насли Навраз аз кишвар ва гирифтани шаҳрвандии кишвари дигар ба ҷуз риояи принсипи озодӣ ва ҳуқуқи шаҳрвандон, ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар тоҷикистон принсипи озодӣ ва ҳуқуқи шаҳрвандон риоя мешаванд. ин вазъ наметавонад оқибатҳои ногувор ба бор орад ва ба ояндаи тоҷикистон таҳдид кунад, гуфт ӯ. ба гуфтаи ӯ, қабули шаҳрвандии Русия аз ҷониби зодагони тоҷикистон наметавонад барои рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар монеа эҷод кунад. ёдрас мекунем ки тибқи маълумоти вазорати маориф ва тандурустии тоҷикистон, дар тоҷикистон 3400 омӯзгор, 2960 табиб ва 1340 нафар ҳамшираҳо норасоӣ вуҷуд дорад. сабаби нарасидани кадрҳо дар вазоратҳо чунин шаҳр дода шуд ки мутахассисон барои иқомати доимӣ ба Русия рафтанро авлотар медонанд. қабули шаҳрвандии Русия аз ҷониби зодагони тоҷикистон дар асоси созишномаи дуҷониба сурат мегирад. дар ҳамин замина русҳо низ шаҳрвандии тоҷикистонро мегиранд, гуфт Усмонзода. дар ҳамин ҳол раиси маркази тадқиқоти стратегӣ теъдоди русҳоеро ки шаҳрвандии тоҷикистонро гирифтанд мушаххас кард. коршиносон тамоюли хуруҷи мутахассисонро ба чанд омил марбут медонанд. пеш аз ҳама ин вазъи иқтисодӣ ки рӯз аз рӯз бадтар мешавад, кори каммузд, биоқибати рушд дар касб ва албатта сатҳи баланди коррупсия аст. вазъияти дохилии сиёсӣ низ нақши муҳим дорад. имрӯз барои интиқоди ҳукуматдорон шахс метавонад зиндонӣ гардад. Ona یک گروه کوچک بودن جنایتکارا، اونا چه که نامبر کرده شما